از 1 سپتامبر شماره автобуси троллейбусҳо дар пойтахт зиёд мешавад. шумораи автобус ва троллейбусҳо дар пойтахт бо дар назар дошти оғози соли нави хониш ва бештар гардидани рафту омад аз 1 сентябр 20% зиёд карда мешавад. дар ин хусус душанбеи нақлиёт хадамот расон хабар додааст. бино ба иттилои манбаъ, ҳадаф аз зиёд намудани шумораи нақлиёти ҷамъиятӣ, беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ ба мусофирон буда, аз оғози соли нави таҳсил дар шаҳри Душанбе ба ҷои 308 минбат 380 автобус ва ба ҷои 41 троллейбус аз ин пас 65 троллейбус ҳамарӯза бо хатсайрҳои шаҳрии мусофиркашонӣ мебароянд. дар баробари ин ба мусофирон ба ҷои 950 маршруткаи пештара 1100 маршрутка хизмат мерасонад. дар хабар гуфта шудааст ки дар хатсайрҳои шумораи мусофиронашон зиёд санаи 1 сентябр автобус ва троллейбусҳои иловагӣ ба фаъолият оғоз менамоянд. айни замон дар пойтахт 10500 такси фаъолият карда истодаанд ва дар моҳи сентябр шумораашон боз 500 адад бештар хоҳад гашт. Пардифен-ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дарди дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Vega Farm. Пардифен-ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед. ба шабакаҳои иҷтимоии оилати Ҷ обуна шавед.